ахбороти оперативӣ масъулини шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғдро сӯи амборхонае раҳнамоӣ менамояд, ки он ҷо маҳсулоти ба саломатӣ хатарноки гӯштӣ бо мақсади коркард нигаҳдорӣ мешуд. пӯст узвҳои дохилии чорво ва маҳсулоти гӯштӣ маҳсулотест, ки аз соҳибкорон дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд мусодира шудааст. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд амборхонаи коркарди пӯст ва маҳсулоти гӯштиро ошкор намуданд, ки маҳсулоти он ҷо дарёфт гардида ба талаботи бехатарии истеъмолкунандагон ҷавобгӯ намебошад. амборхонаи мазкур дар кӯчаи Подшоҳеви шаҳри Хуҷанд ҷойгир буда, якчанд нафар соҳибкор он ҷо фаъолият мебаранд. зимни санҷиш 17 адад пӯсти моли калони шохдор ва 50 адад узвҳои дохили чорво гирифта шудааст, ки ба соҳибкори инфиродӣ Мадаминов Аъзам Азимович, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд тааллуқ дошта, ташхиси санитарию эпидемиологӣ хавфнокии онро ба саломатӣ хулоса додааст. ҳамчунин дар ҳамин нуқта бо миқдори 80 килограмм маҳсулоти гӯштӣ ба соҳибкор Раҳим Ваҳобов тааллуқ дошта дарёфту гирифта шудааст, ки дар яхдонҳо нигаҳдорӣ шуда, муддаташ гузашта ба талаботи бехатарии истеъмолкунандагон ҷавобгӯ намебошад. дар ин амборхона, ки дар ҳолати ғайри санитарӣ қарор дорад ва асосан барои забҳи чорво ва омода намудани гӯшт ба фурӯш пешбинӣ шудааст, оддитарин қоидаҳои санитарӣ риоя нагашта, чунин шароити нобоб имконияти паҳн гаштани ҳар гуна касалиҳои сирояткунандаро ба вуҷуд меорад. аз рӯи ҳарду далел нисбати соҳибкорон бо моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. амнияти бехатарии саломатии шаҳрвандон аз муҳит ва ғизои солим сарчашма гирифта, набояд шахсони алоҳида барои ба даст овардани маблағи ночиз зиён ба саломатии аҳолӣ расонанд. бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои фиреби истеъмолкунанда, истеҳсол ва фурӯши маҳсулоти пастсифат дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд ва зерсохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳои минтақа гурӯҳи корӣ фаъолият дошта, ҳар як далели ошкор гардида ҷавобгарӣ дар пай дошта метавонад.